нархи биқои савдоштагӣ дар молбузӯи Учаев. Правора гирифтем ва дастгирӣ якай зоир. Я биқаи дигар дар молбузӯи Учаев савдоштагӣ нигоҳ фақат 26000 сомонӣ. 26000 сомонӣ савдоштагӣ биқа пешавӣ. Биқа ки инҷо худагӣ астай где-то 6 моҳда 6 ним моҳ мегем шава 26000 сомонӣ савдоштагӣ. ин килош аниқ аст яка 500 кило бомадагӣ аст. нигоҳ кунед фақат 26000 сомонӣ. шод кивадай биқа. Я биқаи дигар бозам бузург шуд. Я биқани савдоштагӣ 24000 сомонӣ. Биқа нигоҳ кунед фақат. Биқа чот кивадай мегӯяд. Чо ила ба адна меҷим бай. ин ам биқаи кавчи 24000 сомонӣ савдоштагӣ. нигоҳ 24000 сомонӣ савдоштагӣ биқа. где-то 470-480 килограмм вазнаш аниқ нест да мегар чун ами хамигаем 24000 сомонӣ савдоштагӣ мегар биқа. шотки бада. Салом алейкум бародаро, хай намо правора гирифтем ва дастгирӣ якай зоир. Ҳамаш честна, ҳамаш ростай. Бале. Дастгирӣ якай зоир. Мадаркаш хай буза. Зиндаву сарбаланд хонаобод бошед. нигоҳ кунед фақат биқа 40000 сомонӣ мегашад. бо муомила мешавад. нигоҳ кунед биқа чотки бад боқидагиянаш бозо то 32000 сомон караганаш 650 кило мебора меган. нигоҳ фақат қафои биқа бинед фақат. нигоҳ кунед чотки бада. нигоҳ ин биқаи навхӯй 40000 сомониш меган. бо муомила мешавад. я биқаи дигар дар молбузӯи Учаев биқани савдоштагӣ нигоҳ кунед фақат гӯшташ меяки 200 кило мешавад. кали агар чӣ бигини 360 кило живой бес. нигоҳ кунед биқа 17000 сомон савдоштагӣ. нигоҳ кунед 17000 сомон савдоштагӣ. 360 кило мебурада. нигоҳ кило баркаш савдоштагӣ 17000 сомон. биқаи дигар боз дар молбузӯи Учаев биқа нигоҳ кунед. ин биқани 17000 сомонӣ савдоштагӣ. ишани ранги ина ишай ранги ишай аммо ҳардаш як тиштагӣ. ҳар чай одам гуфтагӣ 17000 сомонӣ. нигоҳ биқа чотки бад 17000 сомонӣ. ами ишани 360 кило мебуроя 17000 сомонӣ савдоштагӣ. нигоҳ ина биқа нигоҳ кунед оз як гирча то мехӯн бинед. ина қафош шавида. қафош шави қафош чотки бадай. ин биқа мешидагӣ айда оли хурдагӣ нест. алаф қатем қаштагӣ. чотки биқа. нигоҳ я биқаи дигар дар молбузӯи Учаев биқани савдоштагӣ. муз фақат биқое ки дар видео биқои савдоштагӣ нархои биқои дар молбузӯи Учаев ман нишонтон метавонам. ин биқа савдоштагӣ 17600. нигоҳ кунед биқа 17600 сомонӣ савдоштагӣ. 360 кило вазн шайда. қариб 2 солаи биқа. нигоҳ кунед. нигоҳ кунед биқани чотки бадай 17600 савдоштагӣ. 360 кило вазн шайда. биқа қариб 2 солаи да. қариб 2 солаи. нархои биқа бинед фақат ин биқои ки озва нишон додам ҳамаш савдоштагӣ. биқа 26200 сомонӣ савдоштагӣ. нигоҳ кунед фақат 26000 сомонӣ 26200 савдоштагӣ. биқа где-то 530 кило айда. 530 кило 16200 сомонӣ савдоштагӣ. нигоҳ кунед фақат нархои биқа дар молбузӯи Учаев. биқани фасони чотки бланда. нигоҳ кунед 530 кило тиштагӣ вазнша 26000 сомон 26200 савдоштагӣ. биқаи дигар дол дар молбузӯи Учаев биқа нигоҳ кунед фақат
بقا بزرگ 28000 سومونی کداگی یعنی بقا ام تجار خداگی چوتکیه 28000 سومونی کداگی شب بزرگ 12000 سومونی شده با موبیل میشه این 30 تا دام اتشده دیگه بقا چوتکی کالونی خشو 28 تا بزرگ کداگی شده گده تا جووی بیس 550 کیلو زیاد باید 550 کیلو باید یا بقا چوتکی بده نه خود بخواد اما بزرگ چرک نگه بود چوتکی بده کسی اگر نمی قدر نمی بخواه خریده باشه نمی در نمیجه 10 تا بقا هسته نگه که بقا 10 تا بقا هسته این نمی بقا بینه کالونیشه این بقا میگه که کیلوشه 55 سمی میگه کیلو برکش سالدو میکنه میگه 55 ممکن در 54 خیلی ارزون که ندارن کیلو برکش سالدو کرد که اگه میشه بزرگه با سالدو میشه کسی اگر نمی بخواه با خیلی کیلو برکش خریده باشه در نمی نمیرو زنگ بزنه 380 3 تا 54 زنگ بزنه با موبیل میشه اینه بخواه نگه یا بخواه سمیت هم بزنه چوت کی باید بخواه